لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. тамошобинони азиз, имрӯз давоми влоги сеюм тамошо кунед. дӯстони азиз, сини бассейн озӣ мерем. анаи боша кадувошон да исинам да иҷа боша ваяй картишкошон ина ой пишакчора бинем дури картишкота сета чортам пишакчо мебурам мегардан. ина картишкора дору додан об додияншон чобух кадаген ак гилда омадаген картишко иҷадам кадувай иси давомете буҷода каду кадаген. анаи чормағзай тамошо бинони азиз, чормағзшон мебанда хушру устолам баста буд. ина дангам чормағзои хумонай иҷа се дарахт чормағз дорам, се ё чорта мебандан ҳамаш. анаи боша ваяй мангал барои шашлик кардан. ина алобиякош тайёр када мондагӣ, ина мангалшон ҳама чизиш тайёр, шашлик мекунем. ана иҷа боша ваяй беседка устолош мондагӣ неста, шашлика мекунем, иҷада мешинӣ бигем шашлик тайёр шуд мехӯрӣ. ҳозир бега саат 7 ина сёмка кардистам влога. ҳозир мерем сини бассейн. тамошо бинони азиз, сини бассейн барам. имрӯз бассейна вай кадам, тоза кадан, дуруша палисос мекунам. фақат баргу ҳамхе чизо мерезам, тозашон мекунам ҳар рӯз. ина иҷа вая дарахти олучай гелосай намедонам чунчуқо хӯрден ҳамхе печондаишонам ки ҳамаша вай накунам чунчуқо нахӯран. ина ин болооша хӯрда. ина ки иҷа площадкаи калон барои футбол кардан. ина тамошо биназиз беҳад калонай. ҳозир мерем пеши бассейн. имрӯз бассейн тоза карда намедонам ки чӣ ҳол дора. обш гарм хушру буд. объектива бозӣ карда будем. ина дӯстони азиз бассейн. ина дуруш вай филтршай тоза мекуна ова. бассейншон беҳад калонай дориш. ҳозир вай оби тоза пур кардистиянша ба фикро палисос мекунӣ. вақте ки палисос кардӣ ғайҷиёра мебурора, обуш кам меша, ба оби тоза мондаген вале пур нашуда, бояд пурла баданша. ина бассейн тамошо бинони азиз. анаи вайша филтр мекуна. и қум дора дар нушда, қуми ки ҳами обое ки ҳастан бигем настоящий живой об ки мерава дар нуш қум дора кам хала. анаи бучкада қум духтаген филтр карданда баданаи чияй. тамошо бинони азиз, намакша ай намакаш вай мекуна мепартоянд рӯи ҳами бассейнда барое ки об тоза шава хушру барои ҳамон. ина ранги баҳна бассейна калонша бинед беҳад калонай дарушам чиқира. ина сенсаш хамебрӯ бозӣ мекунем. уна онҷо устолакай мешинда устол ба диёбозӣ кардан дам мегирӣ. иҷада бо як намуд тахтои вай будан сафед пластмассиян вай рӯи вайда хайда ба диёбозӣ автобагда меисти. ина ҳавора бинед шамолак салқин ва ҷои бод. тамошо бинони азиз, ҷои зӯр. неҷа устолаки диёбозӣ мешин болошда. тамошо бинони азиз, ман ҳозир фақат ами синои вайшона агаротошона ҳамҷора шумода влог кардистам ки ҳар рӯз партонтон кам кам ина газонора вай кадаген. он додаро вай мекунам мегирашона ба вай газон касилка қатӣ. ина усу ҳама агарото ҳозир мо ҳам савзира хушова мекунем. 4-1 мондагӣ бидку. тамошо бинони азиз, ҳамра ёрдамшон кунем. баъд насиб ба усунора олӣ мекунем. усунои ҳавлию мондагӣ чизаша сёмка мекунем, мепартонем. хай дӯстони азиз, влоги имрӯзара да ҳамиҷа ба охир мерасонем. то видеоҳои оянда худованд ҳамагита нигаҳбон боша.
در پناه خدا باشین. مردم خوب مسلمانی روی دنیا. خیر.